дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. моҳи охир тоҷикистон ба афғонистон ба 12.2 миллион доллар маҳсулот фиристод. аз энергетика то кишоварзӣ муҳридин дар созмони милали муттаҳид аз чӣ ибрози андеша намуд. русия муҳоҷиронро тариқи IT-технология назорат мекунад. муҳоҷирони тоҷику қирғиз дар Петербург марди 35-соларо корт заданд. толибон 10,000 аз нерӯҳои вижаашро ба марзи тоҷикистон фиристод. кобул дар остонаи фақр. дар пойтахти афғонистон маводи ғизоӣ ва доруворӣ тамом мешавад. моҳи августи соли 2021 ҳаҷми умумии гардиши молу маҳсулот байни тоҷикистону афғонистон 12.3 миллион долларро ташкил дод, хабар медиҳад агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон. дар сохтори савдои дуҷониба байни кишварҳо 12.2 миллион доллар ба содироти маҳсулот аз тоҷикистон ба афғонистон ва каме бештар аз 1 миллион доллар ба воридот аз афғонистон рост меояд. ҳамагӣ давоми моҳҳои январ-августи соли 2021 ҳаҷми савдои дуҷониба байни тоҷикистон ва афғонистон 64.5 миллион долларро ташкил додааст, ки 22% зиёдтар нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта мебошад. маҳсулоти асосие ки афғонистон аз тоҷикистон мегирад нерӯи барқ мебошад. 65% содироти тоҷикистон ба афғонистонро дар соли 2020 барқ ташкил дода буд. қаблан аз вазорати энергетикаи ҷумҳурӣ хабар дода буданд, ки сарфи назар аз вазъи сиёсӣ дар афғонистон интиқоли барқ ба ин кишвар қатъ нашудааст. дар Нью-Йорк дар ҳошияи иҷлосии 76-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳридин дар муколамаи сатҳи баланд оид ба энергетика иштирок ва суханронӣ намуд. иттилоъ медиҳад вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон. манба хабар медиҳад, ки муколамаи мазкур, ки аз ҷониби дабири куллии Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш танзим гардид, барои баррасии дурнамо ва имкониятҳо барои суръат бахшидани кӯшишҳо барои таъмини энергияи дастрасу тоза барои ҳама заминаро фароҳам овард. гуфта шудааст, ки дар суханронии худ вазири корҳои хориҷӣ аҳамияти дастрасӣ ба энергияро воситаи калидии расидан ба ҳадафи ҳафтуми рушди устувор таъкид намуда, ба ширкаткунандагони ҳамоиши сатҳи баланд оид ба иқтидори гидроэнергетикии Тоҷикистон ва дастовардҳои кишвар дар ин самт маълумот дод. вазорати корҳои дохилии Русия азм дорад, ки тариқи роҳандозии фанновариҳои ҷадид назорати муҳоҷиронро таҳким бахшад, хабар медиҳад ТАСС. ба иттилои манба, чунин як лоиҳаи қонун дар доираи чорабиниҳо барои соли 2020-2022 дар консепсияи сиёсати Русия дар умури муҳоҷират таҳия шуда, аз ҷониби ҳукумат аллакай моҳи декабр баррасӣ хоҳад шуд. лоиҳа аллакай баъди баррасии оммавӣ ба вазорати рушди иқтисоди Русия ирсол шудааст. интизор меравад, ки назорати вуруд ва ҳузури хориҷиён вобаста ба мақому ҳадафашон роҳандозӣ гардад. кормандони полиси Петербург шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистонро боздошт карданд, хабар медиҳад Московский комсомолец. ба иттилои манба ҳарду дар ҳамла ба як сокини шаҳри Санкт-Петербург гумонбар дониста мешаванд. ҳодиса шоми 15 сентябр рух додааст. ба кормандони полис хабар расид, ки як марди маҷрӯҳ дар дари даромадгоҳи хонаи рақами 2 дар кӯчаи Большая Конюшинная хобидааст. зимнан кормандони полис пас аз ҳозир шудан ба ҷои ҳодиса маълум намуданд, ки ҷабрдида 35 сол доштааст. номбурда дар ҳолати вазнин ба бемористон интиқол дода шуд. кормандони полис дар зудтарин фурсат муттаҳамони ин ҷиноятро дастгир намуданд, ки яке шаҳрванди Тоҷикистон ва дигаре аз Қирғизистон буд. муҳоҷирон яке 30 ва дигаре 41 сола буда. феълан нисбати онҳо тибқи моддаи авбошӣ протокол тартиб дода шуда, масъалаи оғоз шудани парвандаи ҷиноӣ баррасӣ мешавад. забеҳуллоҳ муҷоҳид сухангӯи толибон ва муовини вазири иттилоот ва фарҳанги амурати исломие, ки ин гурӯҳ тундрав дар афғонистон эълон кардааст, санаи 25 сентябр дар саҳифааш дар твиттер бо нашри 4 акс хабар дод, ки толибон 10,000 аскару афсари нерӯҳои вижаашро дар вилояти бо Тоҷикистон ҳаммарзи Тахор мустақар кардааст. забеҳуллоҳ муҷоҳид навишт, 10,000 нафар аз нерӯҳои вижаи лашкари мансурии амурати исломӣ дар Тахор бо ҳадафи рафъи
рафъи таҳдидҳои амнияти ва дигар таҳдидҳои эҳтимолӣ ҷобаҷо карда шуданд. сухангӯи «Толибон» дар мавриди сабабҳои эъзоми чунин нерӯи зиёд ба тахор ҷузъиёт надод, вале эъзоми ин нерӯҳо дар пасманзари ихтилофи ҷиддии байни режими «Толибон» ва мақомоти Тоҷикистон аст, ки режими нави «Толибон»ро ошкоро қабул надоранд ва ҳамчунон ошкор аз ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон ба роҳбари Аҳмади Масъуд пуштибонӣ мекунанд. Як коршиноси ҳарбии тоҷик мутмаин аст, ки ҷангҷӯёни «Толибон» бо эъзоми нерӯҳои вижа ба тахор мехоҳанд ҳар нав имкони аз хориҷ ба даст овардани кӯмакро барои нерӯҳои ҷабҳаи муқовимат бубанданд. сокинони Кобул мегӯянд, ки ҳоло дар пойтахти Афғонистон мушкилоти даромад ва қобилияти таъмини худ бо маводи мавриди ниёзи аввал ба миён омадааст. хабар медиҳад ТАСС. сокинони Кобул мегӯянд, ки бинобар гум шудани даромад ва болоравии нархҳо ҳоло масъалаи зинда мондан дар мадди аввал меистад ва рӯҳияи ноумедӣ пеш аз ҳама аз таҳдиди фақр ба вуҷуд меояд. пас аз ором шудани вазъ дар кӯчаҳои Кобул, сокинони маҳаллӣ аз мушкилоти ба вуҷуд омада шикоят карданро сар карданд. нақлиёти ҷамъиятӣ аз кор монд. дар роҳҳо танҳо ронандагони таксиҳои хусусӣ ва соҳибони автобусҳои хурдӣ ҳастанд, ки аз гарон шудани сӯзишворӣ шикоят мекунанд. мағозаҳои хусусӣ ҳоло кор мекунанд. болоравии нархи маводи ғизоӣ ба он далел аст, ки қариб ҳамаи онҳо аз Эрону Покистон ворид карда мешаванд ва илова бар ин коҳиши пули миллӣ низ наметавонад ба эҳсосоти ҳамфурӯшандагон ва ҳамхаридорон таъсир расонад. нархи орд 30%, сабзавот 50%, баъзе ғалладонагиҳо ва инчунин бисёр доруҳои заруриро ёфтан душвор аст, мегӯянд сокинон. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танҳисияту хонабод бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.